дар мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон бо иштироки раиси вилоят, масъулин ва кормандони раёсати тандурустии вилоят бахшида ба иди касбии табибон ҷамъомади идона доир гардид. Ба ин муносибат раиси вилоят кормандони соҳаи тибро ба иди касбияшон табрик гуфта, онҳоро дар иҷрои вазифаҳои пурмасъулияти соҳа муваффақиятҳои беназир орзу карданд. Гуфтанд ба мавриди аст ки Шайхур-Раис Абу Али ибни Сино яке аз шахсиятҳои барҷастаи миллати тоҷик мебошад, ки 1000 сол муқаддам бо китоби беназиру арзишманди худ қонуни тиб собит намуд, ки халқи фарҳангпарвари тоҷик дар соҳаи тиб низ мақоми ҷаҳонӣ касб намудааст. Хизматҳои Синои бузург дар ин ҷода беназир буда, дар замонаш на танҳо барои мардуми худ, балки ба аксар қавму миллатҳо сарфи назар аз дину мазҳаб дасти мадад дароз карда барои шифо ёфтан аз бемориҳои сироятӣ бисёр маслиҳатҳои муфид додааст ва ҳазорон нафар одамонро аз гирифтории вабоҳои шадид наҷот додааст. Зимни баргузории иди касби табибон бори дигар таъкид карда шуд, ки бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои рӯзафзуни президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомадӣ Раҳмон, соҳаи тандурустӣ дар солҳои соҳибистиқлолии кишвари азизамон рушди бесобиқа намудааст. Бо пуштибонии аз сиёсати бунёдкорона ва созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомадӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва соҳибкорону шахсони ватандӯст ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бунёди 477 иншооти соҳаи тиб ба нақша гирифта шудааст, ки дар ин муддат 173 иншооти соҳа бо иқтидори 821 кати хоб барои қабули 2088 нафар беморон мавриди истифода қарор дода шудааст, ки дар натиҷа мушкилоти зиёди соҳаро марҳила ба марҳила ҳаллу фасл намуда истодааст. бо дастгирии пешвои миллат беморхонаи марказии ноҳияи Ёғон ба тамоми таҷҳизотҳои ҳозиразамон таъмин шуданд ва имрӯз дар ноҳия зиёда аз 305 нафар табибон кор мекунанд, ки соли гузашта 25 нафар ва ин сол 9 нафар хориҷи кишвар такмили ихтисос гузашта омаданд. ва новобаста аз ин дастгириҳое ки аз тарафи пешвои миллат ҳастанд ва имрӯз ки 1045-солаги Абушайх Абу Али Синоро хайд мегирем ва ин рӯзи табибони ҷумҳурии Тоҷикистон аст. дар ҷамъомади тантанавӣ қайд гардид, ки тибқи маълумотҳои оморӣ ба ҳолати 1 августи соли ҷорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 19 иншооти соҳаи тандурустӣ бо маблағи зиёда аз 10 миллион сомонӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуда. Дар ин муддат тибқи нақша аз 115 иншооти ба нақша гирифта шуда 83 адади он бо маблағи 14 миллиону 688 ҳазор сомонӣ аз таъмири хушсифат бароварда шудааст, ки ба мардум хизмати тиббӣ мерасонанд. миннатдории худамонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомадӣ Раҳмон мерасонам, ки дар ноҳияи дурдаст ноҳияи Хоалин беморхонаи марказии замонавӣ сохта шуд, ки санаи 5 сентябри соли 2024 ба истифода дода шуд. Беморхона бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ таъмин мебошад, ки мардуми заҳматкаши ноҳияи Хоалин ба дигар шаҳрноҳияҳо рафта муроҷиат накарда ба худи беморхона муроҷиат намуда аз ташхису табобати худи беморхона бархурдор мебошад. ҷиҳати дастгирӣ ва ҳавасмандии кормандони соҳаи тиб барои дарёфти ҷоизаи раиси вилояти Хатлон озмунҳои беҳтарин муассисаи тибби сол, беҳтарин табиби сол, беҳтарин корманди миёнаи тибби сол ва беҳтарин дастоварди соҳаи тиб дар вилоят ҷамъбаст гардида ба ғолибон аз рӯи ҳар номинатсия 5000 сомонӣ мукофотпулӣ муқаррар гардида буд, ки дар ин рӯз иштирокчиёни ин озмунҳо бо сипоснома, ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои пулию молӣ сарфароз гардонида шуданд.